ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Нокаут.tg қарор доред ва мо дар бораи марҳилаи вазнкашии Муин Ғафуров гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Чӣ хеле ки аллакай шумо аз видеороликои пештара хабардор ҳастед, Муин дар турнири Dana White Contender Series баромад мекунад ва имрӯз тақрибан чанд лаҳза пеш маросими вазнкашии ҷанговарон хубу хотирмон гузашт. аз ҷумла бародармон Муин бо лақаби Тоҷик Ғафуров дар тарозу 61 кг нишон дод. рақиби ӯ Чад Анхалигерам ҳамчунин. ҳамин тавр дӯстон маросими вазнкашӣ хуб гузашт. акнун барои Муин Ғафуров танҳо баромада шери майдон будана ва бо ифтихори баланд парчами Тоҷикистонро баланд бардоштан мондагӣ аст. Thank you. Next up to the scale is Peter Shafarov. дӯстон, мо дар навори оянда аз куҷо тамошо кардани ҷанги Муин ва соати чанд оғоз шудани турнирро пешкаши шумо мекунем. барои ҳамӯ ба шабакаи мо обуна шавед, зангулачаро гирён кунед, то ки аз видеои навбатӣ бехабар намонед ва албатта дар зери видео дастгирӣ кардани Муинро фаромӯш накунед. Муин тоҷик ба дастгирии мову шумо ниёз дорад. то видеоролики навбатӣ, хайр.